Cemil Takirovich. Hammatonga salom alaykum. Mahmudxon, rahmati kalon ki shuma da'vat kardی. همش گذشت. گذشت. خطا نکنم 5-6 سال گم شد. گم شدن پروژه‌های گویم پشتی پول. обязательно این کار همه جا میشد. همه با زندگیش برداشتن میخواد، همه وای میخواد جهتی مالیویش. همین برآمدی شما با برندی تریتوریوم را بود. من باش شما دادم نامش تریتوریوم را. برآمد کنید رفت. خلاص این برند صاحب نداره. از اعظمخان اکبرов سر کرده تا عبدوی گویم اگه هیچ کس صاحب نیست. دلانگیز. چند فایز این برآمدهای شمایان پلاگیات بود. انکم فکر میکنیم 40 فایزش. من شما یک چیز میگم. تریتوریوم را میشد. کینوی میلیون تا سال نام دوش میبرد. салом ба оное ки чун ҳамешагӣ аз он тарафи экран моро аз ҳар гӯшаву канори дунё тамошо мекунед. хурсанд, хушҳол ва албатта ки фараҳманд ҳастем ки ба мо муяссар гардидааст ки наворҳои нав ба навомонро манзури шумо гардонем. дӯстон бисёр аз мо мепурсиданд, дархост мекарданд ки фақат сарояндаҳоми, фақат овозхонҳоми дигар ҷодаҳоро ҳам даъват кунед. имрӯз бо гузашти чанд вақт рости ман ёдам нест ки бори охир кай мо ҳаҷвнигоронро даъват карда будем. имрӯз хушбахтона муяссар гардид ки яке аз чеҳраҳои шинохтаро даъват ва таклиф намоем ва албатта хурсанд ҳастем ки дар паҳлӯи мо ҳузур доранд ва дар таҷрибаи барномасозии мо ҳам ин бори аввал аст ки мо бо ин нафар имрӯз суҳбате меорем. ҷамил камолов дар суҳбати мо. ассалому алайкум. ассалому алайкум. ассалому алайкум тамошобинони азиз. аз кунҷу канори дунё ҳозир бошад ки шумо обедми, бегоҳми ёки шомми намедонам аз куҷо шуда тамошо кардост ки бошед, ҳар як шумои ман хушомадед мегӯям. раҳмат ки ман якта телефона бардоштам амирӯз и омадам биромда ба кайси интервю надодагӣ будам, намедонам чанд қадар шуд интервю надодагӣ будам, ба раҳмати калон ки даъват кардед барноматон. дар умум гӯем агар ҳамин шумораи интервюҳоятон, яъне интервю доданҳоятон гӯем, мусоҳибаҳоятон кама? Кам, сахт кам. Интервю мегирифтагиам кам. ана интервю мегирифтагиам кам. Одаме ки бепул кор мекардагӣ кам ҷудоям ҳам ба якта шумо ҳозир мондагӣ бо Аъзамхон Акбаров. мо ду нафар. ду нафар мондитон ҳозир ба тамом дига ҳеҷ ким нест. Аъзамако ки хай бе интервю, ҳам ту интервю аниваё. Бе камера. Бе камера. чун мо ду нафар чунки мо ҳамсоя не? ҳамсояҳо кашол кардиан Аъзамако значи шумоя. саломат бошед. хуб, хуш омадед. раҳмати калон. аввалин саволи анъанавии мо саросима не шумо мабодо. Саросима не. чунки саросима бошад ага мумкин баъзе саволҳои мо монда равад. ҳамаш ба ҷавоб метим амирӯз. ҳамаш ба ҷавоб метим. ҳаракат кунед. қайд карда гузаштавӣ ҳастам ки сарпарасти кулли барномаи мо ин албатта ки бонки имон интернешнл аст ва чун ҳамешагӣ тавсия медиҳам ки он нуқтаҳои хизматрасонии бонки имон интернешнл ки ба шумо қулай аст ворид шавед ва албатта аз хизматрасонияшон истифода баред, пушаймон намешавед. илова бар ин ҳамёни мобилии имонлайнро истифода баред ва барои ҳар як харид тавассути QR-код 1% кешбек ба даст оред. бо ҳамёни мобилии имонлайн зиёда аз 200 намуди хизматрасониҳоро истифода бурда метавонед. дӯстон, тамоми пардохтҳоятонро метавонед тавассути барномаи имонлайн ба сомо расонед. ман дар поён силкашро мегузорам, ворид шавед, зеркашаро скачат кунед ва истифода баред. илова бар ин қайд карда гузаштаи ҳастам ки имрӯз мо қарор дорем дар фотостудияи Панорама ки дар инҷо тамоми тӯю маъракаҳоятонро, рӯзҳои хотирмонатонро гузаронида метавонед. барои чӣ камнамо шумо? камнамо шудем. чуа мо территорияи юмора нашудост. юмор ба кам. территорияи юморава алоҳида истода мегузарем? чуа кам баромад кардостем. барои он ки ҳозир барои ҳамин савол бовар кунед ку значит Инстаграм прямой эфир броем агар. Любой видео напатаем, тагашанда самый популярный ответ, кто зер мекунет ку Инстаграм ба. Самый популярный ответ чуа юмор нест. Самый популярный ответ или вопрос? Это вопрос. Чуа юмор нест и самый популярный ответ ҳозир мебирод. Самый популярный ответ простой. Юмор ҳамин ки монда шудем камтар. Барои он ки аз соли 2000 саркунами
ولی مقیمکان مکتب میخوندن شوخی مونده شدیم کمتر дам گیریم گفتیم کمتر отпуска додим худомова як личный жизнь ҳаёти семьявӣ ҳаёти оилавии мо як камтар қити оиламо гузарондостем барои он ки як кора мекунед барои зӯр шудана шумо пони худтона доданатон дар корам ба вай сони нағз мешавад баъд ҳам вай баҳо додан ба нағз мегӯд одамо атак одамо чизи ҳам ту як рӯз ба ихтироъ кардагитона нағз намегӯд ба камтар хеле танаффус гирифтем шумо камтар гуфтосед ин мабоду дурудароз нашудми чунки чанд сол шуд камтар гуфтосем барои ман ин хай мана баромад кардем ҳозир санаи 21 декабр дар шаҳри душанбе пойтахти ҷумҳурия мо баромад кардем ман хиёл кардам ки тамом пеш аз баромад ман гуфтам тамом ки мебиёд баромади мо ки моя мешиносад куҷо чанд қисм баромад накардостем фақат ҳамин фарух инстаграманда шерзодам ҳама мо инстаграманда ҳамҷо як бинад мебинад дига ҷо куҷо мебинад реклама акӯча мебинад тамом ки мебиёд зали каломба зал пур шуд ман гуфтам значит мо ҳолам популярне ҳамин баромади шумо бо бренди территориумра буд не бо ин ҳама ҷолибаш ҳамин ки бо бренди территориумра набуд просто ҳам комеди фестивал гуфтим номашо на комеди фестивал гуфтим лекин худомо мондим ролик ба афти худомо рафт гуфтим ки зорим моям он кас мешиносад иққа популярни некум душанбею ҳамдуш бигирим агар айз баромад чанд сол гузашт 5 сол 6 сол гузаштаги не мана бо мой мешинохтаз одам пур шуд ҳамин пур шудани толор ва ба итмом расидани чиптаҳо ҳамин таъсири территориумра ё ин ки таъсири территориумра проекте ки мо сохтем намҷо баромад мекунем як проекта популярный номаш территориумра популярный шуд пеш аз вай чи буд комеди хуҷанд буд ман баромад мекардам пеш аз вай КВН буд КВН боз кардем як бор таърих бароим КВН боз кардем аз КВН қатиямо КВН шико як биё проект месозим гуфтим дар онҷо комеди клаб популярный буд боли комеди клаб популярный передача моям дидим хечхе даври студентинде як ҳавас кардем ки як гарик мартирасиан гарик харламов мо мешим гуфта баъд комеди хуҷанд сохтим қати КВН шикои ҳамун давро 5 та самолети боингам сӯх российский хардам ман гуфтам сар шуд самолет вертолет сар шуд бовар накунӣ путин ки шиносми шумо бизнес якта корадзе бизнесно чихе корадзе башчагим популярный шуд ваям баъд гум шуд чанд қадар гум шуда бурафт хато накунам 5-6 сол гум шуд баъд бо пайдо шудим территориумра бо популярный ҳозир бо гум шуда бо ягон хел пайдо мешим бо популярный мешавад ин гум шудани юморист ин авай гуфтани вай не ки ин тамом дига хандонда наметавонад ҳеҷ касе хоб бале ҳамин гум шудани юмориста як тараф монем ҳамин гум шудани проектҳое гӯем аз ҳамин комеди хуҷанд сар кунем дурудароз давом накарда фаъолияти ҳамин чанд сол давом кард 4 сол 5 сол давом даври студентӣ буд вай студентӣ комеди хуҷанд бачаҳои студентҳо сохт проект популярный ҳама мешиносад ин барои мо потолок уже студент чанд сола 20 сола 21 сола 22 сола проекташ буд уже монда худо монда популярный будем тамом баъди вай ҳама ойкат занг гифтанаш дар кор ҳама безан ку занг гифтанаш дар кор хона сохтанаш дар кор ягон худаша мошин дилаш меҷӯяд ягон чиз меҷӯяд ки чӣ қадар кун вай шавад одам баъд аз вай тамом ҳама кор ба дода шуд худаш баъд гум мешавад естественно даромади молиявӣ намеовард даромади молиявӣ даври студентиве нағз буд дига кор ҳама дига кор оворафт баъд предложение шуд территориумра аз тарафи Далер Камилов ман территориумра аз сараш будам ман камтар баромад намекардам чихе мегӯд ку ман худам мегуфтам ки кучо баромад мекунӣ баҳсамон усмонакои тиркиш якта ҳамихе образ буд
басамун гӯмага не биё давай мешад ман гуфтам ки мешносад олангисао ҳеҷ ки намешносад ту чи бромди мана ҳама нақш шуда бараф усмонакои тиргиш дига образо пайдо шуд дига популярни образое сохтем территория юмора шуд территория юмораам ҳама бо зиндагиша бардоштан мехоҳад ҳама вай мехоҳад ҷиҳати молиявиш тоҷикистон ба ҷиҳати молиявӣ як шумо ҳамчун санъаткор ҳамчун ҳамин цехи монда ҳамин цеханда гастрол бисёр не як гастрол ин шаҳри бисёр мешавад гастролиҳо бисёр мешавад камеди клаб чува кассавӣ чува резидентош пулдор намегӯем ки бепулаш ҳай ҳай унҷандиам ки баромад мекунад пулаш қадва зӯр не шаҳрош бисёр унҷае якта программае менависад ҳама шаҳрова сафар мекунад пон чақ мезанад баъд охир ба онда обкатка кунонда ҳамаша чизои нодахкориша гурон парофта телевидением съёмку сад метиҳад ҳама пула кор када мебиёд телевидение сони баъд бо мефурӯшад барномаша мефурӯшад анимо якта барномаи менависем якта нишон метиҳем якта барнома менависем якта нишон метиҳем успеҳ намекунем дига шаҳрҳо мондан бо ва ёмон набуд вақт мегӯд мечихегӯ мо ҳар моҳ территория юмора шуда наздако буд ҳар моҳ территория юмора программи нав ҳар моҳ қаин вазбин баъд чӯ сахт шудагиш бу сали камтар дур боб рафтем сахт шудагиш бу ин сабаби асосӣ бисёриҳо хиёл мекунтон ки анимо чихел ягон кас ҷанка монадагар обязательно апушти пул бовар кунтон апушти пул не камиди хуҷанда гуфта гузаштам ку ман шумо апушти пул не ягон чиз апушти пул намешад ҳолиам мо дӯст ҳолиам мешинем ош мехӯрем баромад кардем бо якҷоя душанбе ягон бараш нест соҳиби асосӣ ҳамин бренд ки Азамхон Акбаров соҳиби асосӣ ҳамин бренди территория юмора чака ҷавоб диҳам ин ба шурӯъ када ҷавоб соҳиби асосии территория юмора бренд камтар пушба ҳалос мекунем чува номи территория юмора ки душанбе баромад накардтон ники зал сӯранно пур шуд иққа мо ин чизба вай кадаги не ким соҳиби территория юмора Азамхон Акбаров биям ҳамин саволати дигар Азамхон Акбаров ҳам намегӯям ин соҳиб аниман территория юмора никогда любой резиденти территория юмора ҳамин саволати дигар ягон кас намегӯяд территория юмора как бренд чо када мешавад вае название территория юмора чо кунем шоколад барорим напитка барорим чизе кор кунем вай бе составляющий одамош вай название ягон нархаш нест чизеш ҳай ман шумо додам номаша территория юмора баромад кунед рафт мегӯед ки шумо чӣ мегӯед ман намерам шумо каде допустим вай дига кас ман дагда худам мечинам одамое баромад мекунам территория юмора мемонам майлаш баромад кунед залба мераш мечинад одамо каниваҳо мегӯд ин як ном мемонид кун чӣ гӯм футболни команда неку ин ки харида шавад спортсмена خلاص این برند صاحب نداره از Азамхон Акбаров сар карда то Абдуя гӯймага ҳеҷ кас соҳиб нест ҳама соҳиб гӯйдами ягон чи нав намешавад ҳеҷ ким соҳиб нагӯйдам ҳеҷ чи намешавад ҳамаш ядиргиш кади қӯш ин чиз ҳамаш як чӣ гӯем взаимосвязана ҳама чиз агар ҳамин даромади молиявии территорияи юморро агар мо камтар дар бораи ҳаминам пурсон шавем агар ҳамин ҳама резидентҳо ҳама иштирокчиҳо як нав маблағ мегирифтанд ин ҳама интернет ба теми пул интересни дига ягон чиз тема интересни теми пул значит ҳама бисёр мегирифтагиш аз ҳама кам мегирифтагиш пул ягон рол боз намекунад ин кам мегирад ин бисёр мегирад ман ин сатҳи оилавиша баланд карданаш зако буд камеди хуҷанд сахт шуд сатҳи оилавиша баланд кардан хост дига корро даромад ҳама дига ҷоҳо кор мекунад ҳама бачаҳо ҳозир ҳама ҷо кор мекунад значит аз ҳамунҷое ки мегирифт кам вай бо барои баланд кардан дига ҷо рафт получается ки чанд пул ки мо нагирифтагӣ бошем агар ани ҳама ва кам буд аз баромад инне количество пул мегирад фарқ мекардн
яхел ким фарқ мобайни ки мекунад резиденто резидентҳо каде естественно кун ман чӣ гӯям шумо ҳозир шумо ягон ҷо баромад мекунед хатитон бо як ёрдамчӣ мерад пултно мешинад ҳаддутон яхе мегиртома ҳамин хел ким чӣ хел кор кунад ҳамин хел пул мегирад ҳама ҷо ҳамин ин вай не ин бичӯ кам мо ин ба кам медодим айку не ин вай уже одам худаш медонад ким чанд қадар мегирад вай худаш менигоҳ карда шумоям мегӯед ку ки мебиёду збукач ман шумо мемонам ку падару домод ярӯз гуфте даъват кунед дига да музика мешада ман мондам ку та намонам га зе мешуд ҳамба адамо папалам 50 ту чӣ мегӯед ку ман бренд мегӯед допустим или ман баямин ҳамин кор ҳамба нигоҳ карда ҳамаш мегӯ қабул ҳамин чанд фоизи баромадҳоятон баромадҳои ҳамин территориумра чанд фоизаш ба тавассути телевизион паҳн намегардид бисёриш чӣ гӯям чизои сахт смешнояш баъзе вақт намебаромад аз телеканали азия ҳамба ба ногоҳ боз ягон ҷо реклама дидамонтон ага территориумра мешавад гуфта зал баравитон аз телевизион аз ютуб на ҳама чиза дида метонтон ҳозир ҳамин барномаам ага ҳамин ҷо штагӣ бошон ага тамоман дига хел нимаша бурда мепатоем оли ҳамин бурда парофтан яъне тавассути телевизион паҳн нагардиданаш ба рӯҳияти ҳамин баромадкунандаҳо таъсир мекардми не мо телевизиони азиянда худи редактор ҳаст телевизиони азиянда худи равишаш ҳаст чизеи мумкин нишон додан талаботои худаш чизеи мумкин нишон додан чизеи мумкин не куҷо микрофон пих кардагӣ зал ханда кадост чунки зал фаҳмидагӣ онҷа запис нашудагӣ ҳамин чиз вай намемонем эфир ба намемонад эфир ба гро мепатод баъзе чизое ҳай ки мо зал кади гап задагӣ аз зал ягон кас мо зал ба ҷавоб додагӣ онҷо ҳама ханда кадост телевизион ба гӯш мекунӣ овоз бирондагӣ инҷанда фаррух гап задагӣ ҳама хандакос а телевизор дидост чизе ба ин хандакос барои ҳамин хел нашуданаш мебурад ҳамин хел зал ба шитан ин тамоман дига хел а камера грон дода наметавонад ҳама чиза дар территориумра гӯем чанд нафар иштирокчиҳо буданд баромад мекарданд ҳамин аз нуқтаи назари шумо ҳамин лоиҳаи ҳаҷвии телевизионии территориумра ҳамаро як нав популярне карда тонистми ҳамин шинохта кардми ё баъзеҳо гарчанде ки баромад мекарданд ҳаракат мекарданд тавассути ҳамин лоиҳа натавонистанд ки шинохта шаванд маҳбуб шаванд ҳамаи популярни кардми ҳамаи популярне кард тонистми акун ҳозир мана шумо даъват кардагӣ передачатон значит ман популярне мебинем бо ким ин передача мебиёд ким наомад ҳамон популярне шуд не охир ҳама популярне ҳама бравии худ ҳаманда балешки худаша ким балешки далер ким балешки абду ман шумо якта чиза мегӯям абдуҳамид шодиев популярности абдуҳамид шодиев ҳамихе калон ки ман лично худам бохтар мемерам мана мебинеду мегӯяд ки кани абду мегӯяд это популярность медарод ҳамин ё не популярный алишер чашма просто номи чашма резидентҳои ва чашмагӣ кани мегӯяд допустим популярный кард ҷои зисташа популярный кард вай даже не то что худаше ҳама популярный шуд ҳама территории юморова нест одами популярный шудагӣ намедонам ким популярный шуд дилангез якта популярный шуд ҳозир баъзеҳо комментарий менависад дилангеза мешнохтагиҳо обязательно навистам хуб ҳамин баъди поён ёфтани фаъолияти анҳамин лоиҳа аксарияти резидентҳо яъне баромадкунандаҳо ҳамин дар инстаграм худашона боз ҳам популярне кадосиянд масалан вайну дигар чаро ки шумо дар инстаграм нестем дар инстаграм нестед чӣ ба ман дар инстаграм нестиям вақтам дар кор барои ин кор кардан вақт дар кор ҳозир ман боз кор мекунам корхонаи як калонба директори ҳамин вилояти шудагӣ ман чандта шаҳру ноҳияҳо монда объект некунори баҳомоҳай корхонаомоҳай ҳамеҳамба нигоҳ карда мегардим корам камтар бисёр инстаграм ба якон
чихе вдохновение мегӯяд ку вай онда монада ягон чи съёмкада мепартоем. А так Инстаграм ба ман сахт кор кадост ки меневоле. TikTok ба популярный. Ам ба TikTok ба ким бошад ага Ҷамил Камолов навистон ман прямой эфир мебарам дар оитон. Ҳар хел направление мо рафтага. 5 сол дар территории Умро будида? 5 сол, як 4-5 соли дигар дар Камеди Хуҷанд. Да. Ҳамаш гузашт. Гузашт. Ҳамин кадом давраро ё кадом лаҳзаҳоро бисёртар шумо ёд мекунед? Ҳамин Камеди Хуҷанд ё территории Умро? Ман бисёртар кадом лаҳзаҳое ман ёд мекунам. Бисёртар КВН. КВН. Барои он ки мактаби беҳтарин. Дар КВН мо мактаби беҳтарин гузаштем. Чӣ хел мегӯяд ку нерва закалят кардан дар кору. Ман шумо ҳозир мегӯям чӯ ин гапа гуфтосиам. Дар КВН поездкаҳо мешад, Москва мерафтем. Қирғизистон, а пушти КВН ҳама шаҳрҳои СНГ дидам ман, ҳамаша. Самин Осиё, Средняя Азия, ҳама шаҳрҳош рафтам. Поездкаҳо, шабурӯз, бехобӣ, редактура ва интересный. Камеди Хуҷанд, кай территории юмора, инам аҷоиб. Ин историyaош кади аҷоиб. Баромадои аҷоиб. Ягон ҷо мерим, баромадои ягон он кас рафта ҳама каса баромад мекунем, ягон случай смешной мешад ягон чиз. А так ҳама беҳтаринаш КВН. Лекин ҳозир дар кӯчаҳо дар ягон ҷо шуморо мебинад, ҷамилакҳои территории юмрангӣ мегӯям ба фикрам. Не. Зе мегӯн. Бегонаҳо ҳамин шумо бинанд агар Бегонаҳо ман як сар кунам гуфтам. Так. Як сар мага ҳамсояҳом бинанд ага. Ҷамил ҳамсояҳам мегӯям. Далчи мерим. Кор барам раис онда мегӯям. Бегонаҳо бинанд ага якта миллион тид мегӯям. Мешиносадам гуфт шумо бо ин Ҷамил территории юмора, юморист. Ҳама хел. мо гуфта метавонем ки ҳамин назар ба дигар проектҳо ҳамин территории юмора машҳурияти Ҷамила бисёртар кард. Именно территории юмора? Да. Не, то Усмонакои Тиркиш буд. Саросари Тоҷикистон ба. Весь республику, конечно, проект территории юмора кади пеш бурафтем. Мама. Мерседес писачад. Мерседес? Заводи Мерседеса гира. Не, заводи Мерседес. Вай они бачи ёш. Дикада наметавонад вай завода. Тогда заводи Опелки даша рост кунад. акнун мағозаи либосҳои мардонаи Topman. ба шумо ғайр аз дигар брендҳои машҳури дунё либосҳоро бо бренди махсуси итолиёи Twister пешкаш мекунад. курта, шим, свитер, куртка, жигетҳо, тасма, костюмҳои ҷинсӣ. ин ҳама бо бренди махсуси Twister ки арзишашон хеле дастрас аст. суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Мир. Зиқ накадоси ман ин саволо кадем. 100%. Ман просто барои тамошобиноям ҳозир интересный мешад ки шумо ҳозир тақсим кардид ку территории юмораи ваю. Ҳамин ин чиз худаш барои кали мо неразделима ин чиз. Намедонам барои дигар касо чӣ хелу. Мои ҳама моя шинохзондагию вай кадаги КВН. Ман ин тӯри мебиёд. Ҳама территории юморангиҳои КВН популярны кадаги. дар бораи КВН ҳарф задед, имрӯзҳо ҳам масалан ҳамин наслҳои нав пайдо шуда истода, мисли ҳамин шумоҳо оянда ҳамин ҷодава кор карда соҳаи ҳаҷви тоҷика пеш мебурдаги наслҳои нав пайдо кардост ме КВН ё? Нигоҳ кунед, шумонда бачатон ҳаст, писаратон духтаратон ҳаст. Шумо писаратона территории юмора буда медодид ё ки допустим ҳозир популярный, намедонам кадом профессия, ягон популярный профессия буда медодид, кадомаша буда медодид? ин вобаста аст лаёқати фарзанди ман. Ана бачаҳо худаш мебини, мегӯяд ки талантливый одам. Ин ягон чиз сохта мешавад, ин ягон чиз сохта мешавад, значит ина ҳамин территории юмора мо гифтана мо дакора, мо мегирим унҷо раскрывать мекунем. Вай популярный мешавад,
значит мо хато кардигамоне ҳозир насли наврасам ягон ҷо дар кор ки ваҳое дида тонистан дар кор КВН мо аз куҷо биромадем аз КВН мо диданд КВН ба мо якдигаро мо шинохтем гуфтем биё якта бренд месозем номаша территория юмора мемонем территория юмора мондиму популярни шудем правильно бачаҳое медидаги университет нест популярни бачаҳое аз куҷо бинем кӯча ба кӯча гашта намешавад и бо маблағ ҷиҳати маблағиша обязательно семьява ҳаме оилаҳо ҳама чиза меписад ин кора кунега кани хел даходаш ту бо мои нигоҳ ка метонӣ пиршави мага айку дадо ман юморист мешавам ту ҷиннӣ меши ту кадом юморист меши давай духтури дандон медонӣ ҳамае дандонаш дар мекунад кима ту хандонда чо мекунӣ люб 99% мегӯтам ин гапе чанд фоиз ин баромадҳои шумоён плагиат буд плагиат барош тамошобинон мегӯям ин новаям гуфтаги ҳамин савола тит гуфтаги плагиат это повтор рӯйбадор брать чьи-то шутки и использовать у себя анакун фикр мекунем чанд фоизаш ани мо ани ӯрусҳое гифта намешавад оилаша нишон дода случай в семьеш ани тоҷико ки фарқ мекунад значит баромада моя 50% қариб случай в семье 40% дар оила ҳодиса дар оила чӯ мо ина мегирем темая ҳаманда оила ҳама шинос ҳама занаш кади сахт гам мезанад баъзиш нағз гам мезанад ҳама хел значит где-то як 10% 15% ҳай ҳам ту гифта нишон додаги не идея гифта дига хекадаги юмор ҳама хелак основной популярный ани худомо ҳамаш лекин дар ҳар баромад ё дар ҳар консерт гӯем агар рӯйбадор буданд обязательно рӯйбадори чӣ хел гӯме рӯйбадори ҳам ту гузашта бирафтаги ягон киса эсшанда не ҳозир вай ҳам популярный шудаги не вай шуд рӯйбадорӣ кадаги омо махул нашудаги миён касбе иқа популярный не шутки популярный шуткаҳо ҳамаш ани худомо байни ҳамин баромадкунандаҳо мешуд ҳолатое ки мисол не ман ин образа бозӣ намекунам ё ҳамин образа ман ба титон гуфта ҳамин нофаҳмию баҳсҳо мешуд пушти саҳнава обязательно ин кор ҳама ҷо мешавад ин чиз мешуд допустим ҳеҷ кас занака боз намекард бито ман боз кунам мега ҳама нигоҳ мекарду да рафтам миллионта боз кун мегуфт ҳама халак амин мешавад хе сахт вай намешуд нимо команда мо ҳамихе вай буд ки ҳама медонист зеб боз карданаша худаш маълум абдуя ролиша ким боз ка метавонад ҳеҷ ким ҷамил миллионер образа ким боз ка метавонад хештас допустим фарух 2 миллион ба дар ин гоҳ мегӯяд допустим намешавад ҳаманда худаш ба мувофиқ чиз навистагӣ ҳама чиз гуфтасиам ку худо мо ҳама ба мондок одамба менависем ки хе ман бозӣ кунам вай когда плагиат мегирид ку ягон чиза ина ман бозӣ кунам ина ман бозӣ кунам мешавад айни мо худо мо допустим шта шумо менависем примерно чӣ хел ин одам бозӣ мекунад серьёзный роли бозӣ мекунад значит овозаш хе статне значит ягон хел ведущий бозӣ кунад давай ягон хелака менависем нависандаи ҳаҷвҳо аз байни баромадкунон ки асосан ки менавистанд ҳама такова нест якташ сценарист буду мо дига ҳама мехканиёка мешним вайба ҳар моҳ мо мекардем хелак нереально як нафар шта ҳама менависад ҳама менависад ҳама акнун нафароне ки бароишон ҷиҳозҳои сантехникӣ лозим аст мо ба мағозаи навтаъсиси дамино даъват менамоем аз ин мағоза тамоми ҷиҳозҳои сантехникӣ таъби дилатонро бо нархҳои хеле ва хеле дастрас пайдо карда метавонед аз ҳама муҳимаш мо шуморо бисёр овора намекунем зеро шумо ҳама чизҳои лозиматонро аз як мағоза пайдо карда метавонед мағозаи дамино дар хизмати шумо фаромӯш накунед ба шарте ки ҳама хариди шумо аз мағозаи дамино бошад бурда расонидан яъне доставка аз мо суроғаи мо шаҳри хуҷанд ҷума бозор телефон дар экранҳои шумо ҷамилако ҳазор раҳмат барои қадар ҷавобҳо барои қадар тоқат карда иштагитон лекин аз мавзӯи ҳаҷв як чизи дигар кади берун мебароем ҳамин
образи миллион кади агар образи миллион. миллион образи Ҷамил Тахирович. образ Ҷамил Тахирович аз территории юмора як бора кино гузаштаги образ ва образ кади киноям шуд қариб якта кино шуд миллион то соли нав худи Ҷамил Тахирович образ чихе пайдо шуд ки ман гуфта метиҳам шумо аслаш мана отчествам Ҷамолович Шерзод дар вақти баромад ягон бор дуруст када Ҷамолович гуфта натонист дар вақти баромад не дар вақти репетитсия фақат Ҷамил хехе мекард кадомаш тува осон гуфтим ӯй кадим Қаюмович не Баҳромович не Далерович не Алишерович буд не Тахирович давай чӯ дига набе Тахирович бойва хе Тахирович давай Тахирович мемонӣ гуфтим номи дадои ман Ҷамол ягон хе Тахир кади зотам не связан амун ба Ҷамил Тахирович шуд ин Шерзод ба осон кадим барои он ки ёрдамчин буд ва Шерзод образи ҳамон ёрдамчи ҳамон образ буд Ҷамил Тахирович миллионер мо гуфтим биё гуфтим ягон хел месозем ки хеле бой одам бошад ки намедонам дилаш хеле зиққай ку ҳама боянда ҳамин боёнда сахт боёнда медонед ми чизеш нест ва онда мечташ нест орзуш нест бен чихел ҳама чизаш ҳай мечти одама нишон додим инда ки писараш занг гифтост тӯй ба ошноҳои домод ба допустим рӯмол заказ мекунӣ Атилло гуфтост Шерзод ман ба ту ҷинни Атилло дар кор не гуфт ман данавайт ба телефон мекунам ҳама домод ба пояси UFC метиҳад мо мечти одамое нишон додем ҳамон кадим одамое орзуше ки ҳамахе бой шуда вай шаваду ҳамахе гапои гуфта шинадаку хиёлаш соаташ ки нагӯш кардам мумкин ихе одамое чӯе чунки худатам хиёлат медонӣ ки дурӯғ гуфтост ихе намешад вай чиз агуҷо пояси UFC данавай трубка мебардорад никин бо ҳаракат мекунад бо бенед мегӯд ку писачаш омда мегӯд ки Ҷамил Тахирович дадо гӯ дига дилам зиқ шудааст ҳамун территории юмаре гӯед омда баромад кунад хонум мегӯд ин телефон мекунад Фаррух куҷонда гӯд дига ман кухнинда чокоз гӯд пеши поваро баромад косям маршкушта залба биё мегӯд хона мехе калонки маршрутка мегардад ин як вайбо инда одаму фантазияш бе ин ҳамина мо додим мардума маъқул шуд ду ҷумла ҳамун овози Ҷамил Тахировичро шунавем образи Ҷамил Тахирович ба ёнаш ба обязательно Шерзод шинаш закон но шумо Шерзод мешид так рафтим ҳаматон ба салому алейкум Маҳмуд хон раҳмати калон ки шумо мара даъват кардед ҳамин интервютон ба ҳама тамошо кардост ки Маҳмуд хон ба ҳамотон ба барои поён ба лайк мондагиётон миллион саломат бошед раҳмати калон аз омадани шумо албатта имрӯз хурсанд шудем мо ростӣ хай метавонед ҷавоб диҳед ин ба ҷавоб доданам накун бемалол акай муҳаммадҷон салому алейкум ба гуфти худатон лекин дар бораи территории умра ё гӯем дар бораи олами ҳаҷ суҳбати дурудароз кардем ҳаёти шахси худатон мақсад баъзе овозхону баъзе артистои фарзандошон артист мешаванд ани ҳаҷви нигороям артист мешаванд умуман соҳиби чанд фарзанд ҳастед шумо чунки инстаграму интернетанда ба фикрам ҳамин оилатону фарзандотон нест яна нест ман худам нестем оила чандта сета бачама оила чандта сета бача сета бачама оилам якта хато мондам цифроша якта писар якта духтар бо якта писар номоша нагӯм барои чи номоша нагӯм осон номоша ёдатон меистад Муҳаммад Амин Сафияхон Муҳаммад дитон мо дур барафтагне миллион мегуфтиге действительно ба одам миллионерми бовар кунтон O'zbekiston барои ман миллионер чӯе чунки як 10,000 навкуне агар миллионер мешунҷу Тоҷикистон ба не ҳозир ба нақс ҳозир ба гуфти гапо хватает на жизнь хуб аз оила фақат худатон кор мекунед аз оила фақат худам кор мекунам бачаҳома заставит кардам не мо хоним дадо гуфтост ҳама хел бачаҳом
мухтара коли ва ҳо ҳаёт нақс бовар кунтон бисёриҳо мана мебинану шумо миллионер ку ягон чиз ман ба советит манам миллионер шавам мегӯям бисёриҳо ба якта ҳамотон ба совет шумо баям совет допустим якта $100 мегириду хонав рафта таги ман ин почки устал мемонид стулба мемонида бой мешам мегуфтаги овида ин основном сони баъд нахе мешниду $100 хам шуда кашола мекунид фаҳмдида кашола мекунид гифта намешад медарад кашола кунид бекора мешад пул мехезиду аҷотон мегирид ба ҳама ба совет барои пула кор кардан занбара бардоштан дар кор фаҳмдида калими нақс кади гуфтам атак фаҳмидтон куҷое бардоштан дар кор бардошта гардитон ба хестон аҷотон намеша хорафта ягон кас миллионер намешад моям ҳамин ҳаёт ба ҷумида мегардим бисёриҳо шумо ҳаҷо ба зева омдагӣ зева инҷо ба омдагӣ ҳама ҷо мухтомои задагӣ ҳама ҷо кор кардагӣ ҳама направление кор кардостем ҳаҷо биям популярни шудим популярни чӣ қадар шавитон агар ҳамиқа коркуниётон дига ҷоҳо кади осон мешад дига корхону кору медаромдагӣ боштон агар шумо ким намегӯяд эссе намепурсад шумои навбаро даъват мекунад ҳамон ба ҳаракат кунтон популярни одам шавитон ҳамсаратонам кор мекунад не ҳамсарам кор намекунад ман кутосиам ки монда мактаби худомо ҳай ҳамунҷо нигоҳка мегарданда ё ҳамунҷо шеф барои чӣ пурсидам ба он хотир ки баъзе мардҳо ё баъзе инсонҳо нигоҳашон ҳамеша ки бояд зан хона башинад не маълима ё маълима ҳамсари ман маълима ҳамунҷо маълима сиёқам дарс метиҳад бо ман против не хеле гапҳое ку зан бояд хона бошинад тӯпаланг зер када ҳамтурафа кушоягар хел дарак кушоягар апшера одам биронда кӯҷо чихел хеле моам чихел современный одам хеле ваяш нест хона бошитан дар кораш нест ман хеле ҳаёт радостна зиндагонӣ мекунам чихел саҳнанда мо ҳамамо хушу хурсандона ҳама мегӯяд ки шумо ҳамин ҳаёт ба ганда серьёзне мегӯяд не одамо инак да гуфтагузарам тамошо мекунад ки бисёриҳоям гуфтагузарам бисёриҳо мошин кеди ман бирафта истамага сигнал метидам ку хека мебиравам ман камтар зирени ман паст кӯрия гардам бигифтан дар корда ба зиреним паст надида монамага мана ҳамотон ба хеб сигнал додагиова баъзеҳои хафа мешавад бисёриҳо ки чӯ шумо ба хека неокосид қош қавоқ када мега камтар зирени калоншу достем зирени паст мешавад шундагӣ будам ҳама хеб даст ҳозир айнаки омодагитон барои фасон не айнак кади барои фасон гаштан ин одамои камтар дига хел айнаки фасон мепӯшад сали сиёҳ бошад инҷаш ба долчи габбана нестиги бошад анимо айнаки шумои бенам гуфтам кадомашон маҳмудхон так ҳама ҷо инҷа размазане ҳозир ба например шумо инҷа андиштед мегӯям саломат бошед агар ҳамчун ҳаҷвнигор не ҳамчун як инсон ҳамчун ва як мард гӯем ягон орзуҳотон мондагӣ мекун амалӣ нашудагӣ асосаш ҳамин дар зиндагӣ нашудагӣ якта нашуда монд аку дига дар кор нева орзу як баромад мекардагӣ будем пеши масликов ба штоб масликов як бор зборни тоҷикистон па кевена бенад буд ин орзу акун адо акун ягон ба яш нест ин аллакай армон шуд армон ина мо гуро мемонем як чеда ягон рӯҷи ягзда монадага хай мерим ҳозир барбир ҳамин савол мешавад якаме таърифе ки обязательно мо поимми шумо интизор шавимми ягон проект кади мисли ҳамин территории юмраю камиҷи хуҷанду интизор шавандми ё нашавандми як бора ҳозир ҷавоб метим ҳамаш ба инак ба одамое ки кай территории юмра мешавад кай кинои миллион то соли нав душ мебурад сабр тоқат обязательно ҳамаш мешавад чихе ки квн буд адо шуд камеди хуҷанд буд адо шуд территории юмра шуд бо гашта мебинем дила гашт накунтон мо ҳама вақт тайёр шумоҳо хурсанд кардам шумоҳо хурсанд шавитон моям хурсанд мегардем мешад ягон кори намешудагӣ нест ин кори мешавад вале ки вақту соаташ муайян не вақту соаташа ку ман шумо чӣ кунам санаи 27 соати 7:45
интизор шейтон гум. Аммо вақт соатш намедонам акун чӣ гум шумо кай ба вақт соат меша. Ҳамин сар шудми шунди то мегонҷонда территориум ра обязательно битон. Кстати, той бям намерам ман. Намерид. Ҳам ба шумо асёкам бисёрам савол додид. Куҷо гум шудид гуфта. Дига территориум рангои мебинид инагда? Мебинам. Ман редка мебинид ҳам ба. Абштем нама той ба намерам. Чӣ унҷа? Равид охи чӣ вала? Зӯр мегӯ. Пулаш чӣ? Интервью нишба. Итак, масъалаи той. Маҳмудхон, аз той чанд қадар пул кор кардан мумкин ки ман унҷо равам? Эха ганда не. Дар як моҳ. Хоб. Як ҷиддӣ савол ба ҷавоб дид. Ман ҳоли ҷавоб додам ки чанд пул мо тақсим мекардем. Чӣ хел шумо байни звукачитон тақсим мекунед пули тӯя? Ким бисёр мегирад? Шумо ё звукач? Чӣ мешавад одам? диҷей. Танзимгари овоз. Ким бисёр мегирад? Ва ё такси ки гусел мекунед ё мошин ки буда мепатоед? Яъне ман мошин ки буда мемонам. Шумо дига хе будед, баъзеҳо гусел мекунад такси ки дига. Ярӯз ман бисёртар мегирам маблағи ярӯз ва муросон мекунам. Муросон мекунтон нағз. Агар муросогӣ шавад, кор пеш мемерад. Ба ман чӣ хеди досам бисёр тӯёнда Маҳмудхонро мебинам, значит ҳамаш ҳозир ба нағз. Ҳозир ба не, нағз ҳозир. Илоим то охир нағз шавад. То охира нағз шавад. диҷеятона компютераш насӯзад. Компютерат сӯзад адоту. Саломат бошед. Намедонам суҳбати имрӯзаи мо то кадом андоза маъқул ва писанди бинандаи мо гардид, вале мо ҳаракат кардем ба меҳмони барномаамон ҳам раҳмат ки не нагуфтанд, пешниҳоди моро рад накардан, омадан ва дар баробари ҷавоб додан ба саволҳои мо ин нафар ҳам ҳаракат карданд ки як мо ханда кунем, табамон болида шавад. Барои Маҳмудхон барор чтоб ҳамин просмотраш миллион шавад. Чунки миллионер омад, миллион шуд закори ҳама педелица кунтон. Ҳама раҳмати калон он тараф тамошка доскаён шумоям раҳмат ки ҳамиқа вақта сарф карда гапои мои гӯшкиштигиотон ба раҳмат. баъди ин қадар изҳори миннатдории Ҷамил Камолов як бор дигар боз ҳам мегӯям раҳмат. Саломат бошед.